Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон маросими кушодашавии роҳеро, ки ба наздикӣ бо усули ҳашар аз ҷониби сокинони се деҳаи ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон сохта шудааст, роҳбарӣ намуд. Хабар медиҳад Настоящее время. Сокинони якчанд деҳаи дурудаст кӯмаки мақомоти давлатиро интизор нашуда бо маблағ ва қувваи худ 14 километр роҳро бунёд карданд. вилоят ҷумҳурӣ ягон лоиҳа ягон тим пардоштагӣ нест ва имрӯз ҳам 10 километри ками одамо кардан, агар ҳисоб кунем 12 миллион сомонӣ нахтара дар бар мегирад. Ҷолиби диққат аст, ки ин ҳолати сохтмони роҳ танҳо як мисоли зиёдӣ аз он аст, ки сокинони Тоҷикистон маҷбур мешаванд, ки худ иншооти инфрасохториро бунёд намоянд. ҳукумати Раҳмон пайваста масъулиятҳои бевоситаи давлатиро ба дӯши соҳибкорони хусусӣ ва сокинони кишвар мегузорад. мардум дар деҳот худ мактабҳо, пулҳо, системаи обрасонӣ месозанд ва таъмир мекунанд. дар баъзе минтақаҳо сокинон худ маблағ ҷамъ карда роҳҳоеро таъмир мекунанд, ки онҳоро бо марказҳои ноҳия пайваст мекунад. мо ҳам маблағро дар инҷо хати ҳамроҳӣ занам, ки маблағи ҳар ҷо мерафтагимон мо дар инҷо сарф кардем. ба ҷои он ки ҳукумати Тоҷикистон шароити муносиби зиндагиро барои мардумаш таъмин намояд, аксаран мардумро даъват мекунанд, ки маблағҳои бо душворӣ дар муҳоҷирати меҳнатӣ ба дастовардаи худро барои ҳалли мушкилоти инфрасохторӣ сарф кунанд. ба ҷои зиёрати ҳаҷ, аҳолиро даъват мекунанд, ки маблағҳои худро барои иҷрои вазифаҳои давлат сарф намоянд. ин вазъият эҳсосоти мухталиферо дар байни шаҳрвандон ба вуҷуд меорад, бахусус ба назар гирифтани он ки ҳаҷ яке аз 5 рукни ислом аст ва барои шахсоне ки имконият доранд зиёрати он ҳатмист. кори савоб хайр на ҳаҷ мера на умра ина кортона кардем ҳафт пуштатон қади савоб мегирем. дар заминаи ин ҳама мардумро бештар он чиз хашмгин мекунад, ки мақомот маблағҳои зиёдиро барои ташкил намудани идҳои пуршукӯҳ ва чорабиниҳои тантанавӣ харҷ мекунанд. ҳар сол дар кишвар якчанд идҳо бо шукӯҳ таҷлил мегарданд, аз ҷумла истиқболи ҳайатҳои баландпояи хориҷӣ ва идҳои миллӣ, ки барои онҳо маблағҳои калон аз буҷаи кишвар сарф мешаванд.